салом алейкум. Як мошини бародарам ва икна реклама кисем. Масъали солаш 2008 55000 кисан дизел 1.7 будааст. Дизел 1.7 ҳуҷҷатҳо то апрели 2024. То апрели 2024 4 электропакет. Центри замоко. Так, приборо. Пробег 647 та. Скорость механик 6-таи. Скорость механик. Намудои салон. Яъне пушташ мана. Сиденье. балона ҳамаш дандонаш топа-тоза нав. ҳамаш сатфоиза худохоҳад. намудаи обшивки дари пушт. сиденьеҳо. ҳозир номери телефонашонам мегӯям як бора. номери телефонашон метавонед ба рақаби 7084507 занг занед. мана агар гапатон баса савдо када гирид. ба маълумот такрор монед. 2008 ҳуҷҷатҳо то апрели 2024 55000 кисан дизел 1.7. дизел 1.7. на харидоро бошанд агар ҳатман занг занедтон. худохоҳад аз он ка метиҳаин оям.